ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, ҳама каса хубен? Тинҷем ирӯз 5 декабри соли 2024 барои шумо 12 та хона навор кардем, то охир тамошо мекунем. барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp рой кунен. навори вадна реклама карда, фасон карда фурӯшта мегзорем. имрӯза наворда ҳастаем. сангҳои ороишӣ рой кардан ки дар ноҳияи Босӣ ба Дастафка. хонаи фурӯшӣ дар Баданасос. хонаҳо ва квартираҳо дар дохили Душанбе ҳастанд. хона дар Қумсангир ҳастай. хона дар Ваҳдат ҳастай, дар Ҳисор ҳастай, дар Хуросон ҳастай, дӯстон азиз, дар Ҳисор, баъдан дар Файзобод ҳастай. хулос хонаҳои арзон бари шумо тарафҳои Балҷивон дам хонаҳо дорем. нархҳо аз 65 000 сум сар мешавад. дӯстон азиз, то охир тамошо кунен. ба хотири пешрафти канали ма Саудо ТВ навори мада лайк ҳамонен ва дар канал подписатсия кунен. навора дӯстон бо диққат тамошо кунен, сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстон азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз уми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Чаманда қарор дорад. ана ҳамин хона масоати умумӣ 6 сотих замин дорад. ду дархона кардагӣ ки бо нархи 190 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. об свет дора бачаҳо азиз. ватсапшон 1178 занг занед. ду хона калидор, кухни, баня дар он нушта ҳастай мега. ҳуҷҷатхона беруна. ремонти хона чӣ хел мебинен, ҳамин састаянда қарор дорад. ҳуҷҷатако 100%, гирди хона маҳкам як тарафаш. мактаб, масҷид, мағозаҳо қарибай мега. дар ҳавлӣ боз ҳавзи моҳиам дорад. ана пажалса шанси беҳтарин. об светш мега доимӣ ҳай 190 000 сомон нархша муайян кардем ки бо арзонаш мекунем. ватсап шонда аз уми канали Саудо ТВ занг занен. ҳамин хонара дӯстон азиз, ҳамин қа гуфта гапашка ки сирош намефурӯшам. аз як гапашкаи маълумоти пира бо дар ватсапшон ҳозир занг бизанед. дӯстон азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз қарор дорад. масоати 6 сотих, 3 дархона, нархш 170 000 сомонӣ. нигоҳ кунед хонара. 3 та рақам, 1 та ватсап, 2 та дастӣ, ахириш 31 дастӣ, ахириш 28 дастӣ, ахириш 51 ватсап шона занг занед. ремонт, шикатур, монтаж кадагиай чӣ хеле мебинен, ҳамин хеле састаянӣ. свет об дорад. светиш дар пешай, гузарондан дар курай, ҳуҷҷатако 100% ҳай. кухни подвал дорад. гирди хона маҳкамай чӣ хел мебинен, дарвоза дорад. хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ, даронашон пур кардагӣ. стяжка мекунен, баъдан шпаклёвка мекунен, зиндагиро сар мекунен. дӯстон бачако бетараф набошен. ина хона мана хона. лайкора бизанен, подписатсия кунен, чанд қа метонен дастгирӣ кунен. и подписатсияҳое ки мекунен ба хотири худтон. дӯстони азиз, вақте ки хонаҳои нав роӣ кардан дар канали Саудо ТВ ман навораш мекунем, шумода смс мерава. чанд қа метонен дӯстон дастгирӣ фаромӯш накунед. дар комментария ҳатман нависонда намонед аз куҷо то чанд сума хона дар кор. мо комментҳои шуморо ҳаракат мекунем ба назар бигирем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Балҷивон деҳаи Дулона майдонда қарор дорад. ин ҳамин хонае мебинен, дарҳол бояд савдо карда шавад. 3 дархона, 21 сотих замин масоҳат дорад. нархша бинен 65 000 сумай. дӯстон медонен 65 000 сумда ана ҳамин хонара метонен бихарен. шанса аз даст натен. 21 сотих замин масоҳат, 3 дархона. маълумоти пира дар ватсап 59 69. 3 хона, 3 комната. хоб
алохона дора, оғул дора, анҷумхона дора, мактаб балниса наздикай, об свет да пешаш мега ҳастай, 7 гектар чарогоҳ ҳам бо мега ҳастай, аз ноҳия 7 километр дурай дӯстон. ина соседо ҳам аз зиндагӣ дора, мардам зиндагӣ кардестай. ҳамин қаки 65,000 сомон да ҳамин қадарам метонем ба 21 сотих замин масоҳаташ бихарен. паделица кунен нафарое ки мақсад сумошон камай, ина пажалса успетка бигирен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ҳавлигӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан дар душанбе ваданасосда қарор дорад. 260,000 сомон, 4 сотих замин масоҳат, 4 дар хона, 100 метри квадратӣ. нигоҳ кунед акам. рақамҳои дастӣ 8989, ватсапшон 8902 метонен занг бизанен. бо ҳамаи шароитҳои хуби замонавӣ, документҳо сатфоизаҳай. пеши сементзавод айраҳи калон 2 километр дурай мега. инами хона мақсад 2000 метр аз роҳи калон дуртар то хонара роҳ масофа дорад. 260 мега саводои хубам дорад. 4 хона, 4 сотих масоҳати умумии хонао боша агар 100 метри квадратира ташкил метавад. дӯстон маслиҳат кунен, маъқул шава агар занг зада бигирен шава. ва дӯстон сангҳои ороишӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи восеъ. чӣ хел мебинен барои соколо, барои хел кактумкафоно, хеле барои ороиш додани хонаҳоятон беҳад удобни зур даставка ба ҳамаи шаҳру ноҳияҳо доранд. ватсапшон 010138 занг бизанен. адресҳои сангҳои ороишӣ чӣ мега ҳамино хулас дар ноҳияи восеъ қарор дорад. занг занен аз номи канали мо Саудо ТВ. ҳамроҳи шумо худохоҳ бо ягон маслиҳати нарманитон мекунам бачаҳку азиз. занг зада чахчах карда даставкаш кунен. бо нафарое ки дар Русия ҳастен акам тавсия метавонем ки ҳамин соколои хонаҳотонро бизанен, беҳад фасони хушрӯ мешавад. ягон хонаҳотонро мақсад якташан барои меҳмонхонаам ремонт кунен, заказ кунен арзонакам. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки як комнатага квартира чӣ хел мебинед. инамиқа хона 2 этажа обшиба ё 3 этажа 2 этажаи хона дар якум этаж қарор дорад. масоҳат 23 метри квадратӣ, як ҳуҷрага. марказа мега хонамон Бобоҷон Ғафуров дар сентри Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. 200,000 сум мега нархи квартира муайян кардем. касе ки мақсад мехара бо муомила ҳам дорад. дӯстон азиз, инами ҳолат инами состоянӣ дар ҳами зани хулас қарор дорад. хоб кӯчаи Ленин да қарор доштааст. якум этаж, як комната. маълумоти пурра дӯстон занг занед. касоне ки хонаҳоятонро роӣ мекунен, адресотонро пурра карда равон кунен. оё об свет дора надора, ҳуҷҷат дора ҳуҷҷат надора, просто ҳамин хел роӣ накунем бачаҳо. сурати хонатонро холӣ маълумотош қати роӣ кунем бихонем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ана квартира нигоҳ кунем бо тамоми маълумотош. квартираи фурӯшӣ 2 ҳуҷрага квартира дар 7 этаж 45 квадратни метр. душанбеда бозори ховарон 7 километрда қарор дорад ки бо нархи 265,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дом мега доми тайёрай срочно фурӯхта мешавад. хона мақсад дар 7 километр поликлиникаи док наздикии бозори ховарон. хона ҳамагӣ як тиреза дора, як хонаш бетиреза мешавад. мақсад гап ки инами состоянӣ хона пашти ҳози коробкаҳай мегирен, ремонт мекунен, далчи зиндагиро сар мекунен. ҳамин қаги дӯстон азиз, 2 ҳуҷрага квартира, маълумоти пурра, оиди квартира дар рақамҳои 7611 бозе аз номи канали Саудо ТВ занг занед. ин ҳамин состоянӣ кардагиай касе ки мегира расход карда зиндагиро сар мекунад. анаи проекти асосии ҳамин дом дӯстон азиз. мегзарем ба 7-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира 8 этаж 44 квадратни метр. анализ инсаш гардиши геолог мега шаҳри ваҳдатда қарор дорад. 269,000 сомон нархи квартира. ремонт фасон люкс. просто хона бомба бигем хато намекунем бача азиз.
дом-доми тайёрай мега бо ремонти замонавӣ пеши магазини ваҳдата қарор дорад. дар назди бино мактаб астай. домда мардум ҳама зиндагӣ доранд. марҳамат занг занен, хонара ай даст натен, нав ремонт кардагиай, тапқа тайёракай, фасон хушрӯ люкс ҳама ҷо қонуну қоидаш хати 269 000 метен. медорем бачако зиндагиро сар мекунем. душанбеда нестай, шаҳри ваҳдатда қарор дорад. орҷонгизобудда хона инами здания ами хона ҳастон азиз. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. бачакои ҳисор тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ астае ки дуҳуҷрага квартира инами здани ина хона инами қасастани кадагиай ин газаблок боша газаблок афо дукомната квартира айни ҳол дар 4-ум этаж қарор дорад. 48 квадратный метр. гидрайзол адреса бинен. гидрайзол чӣ боша? шаҳри ҳисор 215 000 сомон нархи квартира. рақамҳои 4311 ҳозир занг бизанед. анами домда қарор дорад. бачако чизе ки роӣ мекунен телефонотонро баракӣ бигирен, видеонавор карда фасон карда чотки карда роӣ кунен. мо рекламаи гизараш мекунем дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм. ами канали Саудо ТВ да дӯстон ма 100% хидм да гаранти метам бе ягон посредник дар канали мо хонаҳо саудо карда мешавад. дӯстон азиз, бе ягон посредник саудо мешавад. дилтон умуман дур наравад. дӯстон азиз, фақат дар WhatsApp нависен, маслиҳат карда рекламатон мекунем хонаҳотона. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига астае ки 4 комнатага 12 сотиха масоҳати умумии хона. ҷамоати 5 диҳаи Ҳасанқул Ҷайҳун, ноҳияи Ҷайҳун Қумсангирда қарор дорад. ана ов арқи ов 200 000 сомон нарх. ватсапшон 97 97 да занг занен. мега ки зиндагӣ када мешавад, бо арзон мешавад. 4 хона дуташ ремонт дора ва оғил барои гов мол дора. танур барои нонпазӣ дора. ҳоҷатхона беруна дора. дар тарафи Ҳасанқул боғи ангур рӯпарӯи боғ. ҷамоати 5 да қарор дора. айраҳи калон 100 метр дурай мега ай бозор 5 километр дур астай. маълумоти бештар касе ки мехара ватсапмон 97 97 ахиршай ҳозир занг занен. боз камтар чахчахам дорад. азиз бачако лайкора монен, чанд қа метонен лайк бизанен, поделиться кунен, подписаться кунен. чӣ наворе мекунем ҳамаш ба хотири шумо. дӯстон азиз, мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлиги ана ҳами бара ки мебинен бояд дарҳол саудо карда шавад. 3 ҳуҷра 8 сотиқ замин масоҳат. қизилқалъа ноҳияи хуросонда қарор дорад. 170 000 сомон нархи ами хона. масоҳатиш калонтар 8 сотиқа аст. ватсапшон 58 12 ахиршай ҳозир занг бизанен, маслиҳат кунен бигирен. хона просто баракай. дӯстон азиз, ҳастай бачакое ки аз хуросон бошаву аз даки ҷое боша набоша разница надора. тамошо карис боша мора мардуми сарбаланди хуросон ина марамат хонаи барак баҳри шумо 170 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дора. занг занен, маслиҳат карда бигирен шав. ҳамин Саудо ТВ дӯстон тикток дорад, инстаграм ҳам дорад. дар ютуб дар аму тикток, инстаграм дар ҷои поиск метен Саудо ТВ аму профили мо меброя. дуромад тамошо ки хонаҳои живой мебинем инҷо. мегзарем ба 11-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 ҳуҷрага 8 сотиқ замин масоҳат. ноҳияи Муминобод деҳаи деҳлолода қарор дорад. 1 дона сурат. ина ҳами проект дӯстон, ҳами хонаи мебинен савдо мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ. ватсапшон 01 67 ҳозир занг бизанен. ноҳияи Муминобод деҳаи деҳлоло. фурӯшӣ срочна. 3 дар хона. мега ки веранд бания дора дар дохили хона. боз 2 дар хона временка дар ҳавлӣ. харидори конкрет нада конкретни савдо мешавад. 145 та муомилаи сӯзам дора. занг бизанен, маслиҳат карда бигиринша. мегзарем ба 12-мин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшида астае ки назди ҳавлиги дуҳуҷрага 1.5 сотиқ замин масоҳат ана раста ёкнен ин раста ин тарафам раста дар Истаравшан қалъа мегаҳ манора гузари Чилyak шаҳри Истаравшанда қарор дорад. 189 000 сомон нархи хона муайян шуд. ватсапшон 62 82 да занг занед. мегӯяд ди хонаи 3.14 ҳастай. дару тирезаша задагӣ, дарунаш коробка, оби нӯшокӣ ҳастай. аз пеши ҳавлӣ 5 мақсад метр ҳамин қадаре. хулас ҳуҷҷатҳо 100% ҳай маълумоти пара занг занед. чизе ки ёфтем бачака ҳамаша навортон кардем. дӯстон азиз, номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар ватсап рӯй кунед. реклама ка фурӯш намегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафаре ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариё менависен. фақат дар ватсап нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед дӯстон азиз.